салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гулпарвар. Духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонара 100% ремонт карда дар дастон метиҳам. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гранзавод. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, дӯсти халқҳо. якхонага квартира дар 8 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. чӣ гунае ки мебинед, лифтам дорад. лифташ 100% кор мекунад. доми 9 этажа мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, Нихӣ. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 187 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 10 этажа мебошад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 4 ошёна мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гранзавод. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 218 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восе, 5 сочиқ замин, фундаменти 4 дарохона бо калидор, кухни, ҳаммом дар дарунаш рехтагӣ тайёр мебошад.
об свет ҳастак. гирди замин бо семинблок маҳкам мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. замин аз сентри восиъ 3 километр дур мебошад. 1 сомона роҳай. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамҳошон имо ватсап ҳастак.